ҳамада салому алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар ин рӯза навор 12 мошини фурӯши арзон дорем. Навора бо диққат то охира тамошо кунед. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед. Ва мо боша мегзарем ба қисми эълоно. Курс бошад 1000 рубл 138 сомони тоҷикӣ. хотиррасон мекунем ки шахсоне ки мехоҳанд ки нархҳои мошин хабардор шаванд ва фаҳманд нархҳоро, дар зери видео дар комментария нависед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. рафтем. якум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A, соли барориш 1993, дар кузуфи седан, объём мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош 2 моҳи дига буда. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бародаро, нақша боша гуфтеста 11500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 79000 рубл. мошин савдо кадан мешава. шахсони харидори аниқанд, марҳамат ин рақамро дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra B, соли барориш 1996, дар кузуфи седан, объём мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтаи соҳибаш қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша боша гуфтестай 15500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 108000 рубл. ина мошин бародаро, гуфтаи харидори аниқ боша бо савдо кадан мешавад. марҳамат ина рақамро дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба қисми сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F, соли барориш 1996, кузуф боша универсал, рангаш боша сабз, объём мотор 1.6, сӯзишворӣ бензин, газ, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор хадавои 100% гуфтаи соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша боша гуфтестай 19000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 137000 рубл. марҳамат харидори аниқ боша савдо када мешавад. барои маълумоти бештар рақамо дар рӯи экрани шумо бародаро метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини фурӯшӣ навбатӣ Mercedes Benz S-Class, соли барориш 1994, дар кузуфи седан, объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ газ, бензин, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гуфтаи соҳибаш мотор коробкаш 100%, хадавоиш боша 80%, краскаш боша гуфтаи 75%. дарош сентр замок дорам. дутаи пешаш электропакет, кондитсионер дорад. гуфтаи кор намекунад. документош боша то 13/11 2020 ҳастай. нақша боша гуфтестай 32000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 231000 рубл. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бародаро метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz E-Class, соли барориш 1979, дар кузуфи седан, объём мотор 2.4, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтаи соҳибаш яксола ҳуҷҷат дорад. фавран фурӯхта мешавад. нақша боша гуфтесай 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 93000 рубл. марҳамат бародаро, ин рақамо дар рӯи экран барои маълумоти бештар метавонед занг занед. шашум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099, соли барориш 1996, дар кузуфи седан, объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механик.
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дар беҳтарин ҳолате фавран фурӯхта мешавад. нақша боша гуфтестай 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 86000 рубл. мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. ина марҳамат шахсони харидор бародаро, ина рақаму дар рӯи экран метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ВАЗ 2110 соли барориш 2006 дар кузуфи седан, объём мотор 1.7, сӯзишворӣ бошад бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав, гидравлик, сентрзамок, электропакет, мотор 100%. срочна сум дар кора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтестай 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 115000 рубл. фавран фурӯхта мешавад бародаро. ин рақамро дар рӯи экран метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz S-Class соли барориш 1994 дар кузуфи седан, объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон дард надорад гуфтаи соҳибаш. яксола ҳуҷҷатам дорад. нархша боша гуфтесай 35000 сомони тоҷикӣ бо рубли русӣ мешавад 252000 рубл. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. барои маълумоти бештар ин рақамҳо дар рӯи экран метавонед занг занед бародаро ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангш боша сафед, объём мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. задагӣ, пусидагӣ умуман надорад. мотор ходовой, коробка навай, 4 баллони нав, ҳуҷҷатҳош нав, як ҳафта шид гуфтаи соҳибаш карданма. краскаи заводскои хичай, салонш тоза, хулоса мошинча тенҷай. мошина ҳай карда мегарди, умуман расход намекунӣ. ягон ҷошта мошин тоза, германский, харидори аниқ боша гуфтай занг занед. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтестай 9500 сомони тоҷикӣ бародаро ки бо рубли русӣ мешавад 68000 рубл. дар ин нарх ин мошин меарзад бародаро. марҳамат шахсони харидор, рақамҳо дар рӯи экран метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барориш 1995 дар кузуфи седан, объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтаи соҳибаш. нархша боша гуфтестай 9000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 65000 рубл. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. марҳамат шахсони харидор, ина бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1993 дар кузуви хэтчбек, мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. задагӣ, пусидагӣ умуман надорад. мошин ба дараҷаш тозаи як дастай, камтар бамперш краска мега тамом, баллонош навай, ходовой нав, мотор соат борин кор мекунад гуфтаи соҳибаш. масъала намехӯрад. коробкаш тенҷай, документош яксолай. фавран фурӯхта мешавад гуфтаи сум дар корайма. нархша боша гуфтесай 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 115000 рубл. марҳамат бародаро, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1993 дар кузуфи седан, мотор боша 1.6,
сӯзишворӣ бошад, газ, бензин, коробка передача, механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфтае камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе нақша боша, гуфтесаи бародаро 16 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 115 000 рубл. марҳамат, ина барои маълумоти бештар рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва худоқати соҳиби мошин маслиҳат кунед. ва имрӯза навори мо ба анҷом мерасад. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо як рӯз пас эълони нав ба нав дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.